Ҳа? Сумара барам қарам тали шапидем. Сюда. Тасма пасма нарасашта накунам. Дигар тач тач кардам, баъд мерам. Банкочи да пайдо мешавад чӣ? Не, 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 ӯ бошад. Бо биё мақсад. Бу но. Мо ҳамаш ҳамин. Гирифтем, ҳамаша кадом. Ҳамаша гирифтем. Лайк шапак кунед, ки чақчақ сделаем, а? Чақчақ кунем, дӯстон, ки камтар ҳиҷома дар метрои Люблиноем, дӯстон. Салом алейкум, алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Гол чанда? Гол чанда? Размешай. Айфон на. 80, 80, 80. 80, 80, 80. рафта чема некардӣ, гуфт бинависонае ки барои беҳад занг задӣ. Лагаре ҷонда кам. Спасибо. Хоб бакамоя. Ҳозир, дӯстони азиз, суҳбат мекунем. 88. Эфирам. Чақчақ хочу. Чақчақ да эфир. Нос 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 туф накунем, баъд биёр. Чӣ мехоҳад? Чӣ хада торика чиркае? Ё куё ки ма чиркам. Барои руғана. Барои руғана бо барои киртам шакиста. Ку палатеса? Салфетка дорӣ? Салфетка ку. Ангара акай бо. Барои бародар андасаз. Яхшимисиз, зӯрмисиз, бародаро? Ко бинем. Ассалому алайкум, бародарам. Бародаро, қандай, яхшими? 70 нафар дар зритель ку. Лайк чанд? Бизанед лайкура, бародаро, лайкура абача ҳаждата. И эй ажидати бо мега. Маҳан шид, мурд, эфир мурд, ака будем. Чӣ бехелишин? Куб нашид. Бародаро, куб нашид, ин ягон чиз ҳастин ҳаминҷа ягон кас? Мо ҳастем ҳаминҷа, шумо ҳастин? Нашид. Бо ин таришки ажидати. Вай через тари добавить менекунад он каса. Соз шид. Пас соз шид, бародаро. Кира доб на. То ҳеҷ каса доб на, доб мекунад. Доб накардам, просто хеле эфир нашуд. Хеле дурмадам. Бародаро, ман метавонам. Биё. Акай лангарӣ мегам. О ҷон. Акай бобоҷон, акай лангарӣ. Созем, бародаро, хубен, чӯ кардем? Находим саб метрои Люблино. Биёед, дӯстони азиз, ҳиҷома кунем, иншоалло. Соза тенҷа. Салому алейкум, бобои лангарӣ. Алейкум салом, алейкум салом, бародаро. Созен, хубен, саломатитон хубай, тенҷа иншоалло. Шӯҳрати Гулмурод. Шӯҳрат гумро? Гулмурод. Шӯҳрати гумро. Салому алейкум, созен, хубен, Алҳамдулилла, хуб, тен, иншоалло. Парвардигор соз бошед. Омин. Хез, хориҷон. Ё комит касале, ки сақотон мебай биён. Тон мебояд. Бачаро бигир. Хуб аст, яко нази тенҷе ку як лайк кураш бизанед, ка чақчақ кунем. Имрӯзи шанбе. О, ба пачура тамом. Карташон. Алҳамдулилло, созем, тинҷем, қарор дорем дар метрои Люблино, иншоалло, дар ҳиҷомаи Бобоҷон 88. Ҳозир нишонтон метим. Бисёре дидагиё. Ина ҳар дӯстони меҳрубон товуштем. Ина дар хизматем, иншоалло. Бушка ҳаст, ака? Бале, бушка ҳаст, бушкаҳои мо хеле бо қоидавиянд. Бия, рост ки бача. Рост ки мегӯм. Ин бародар дар инҷа ёнбошай. Хизмат ҳама ёнбош. Хеле, акаҷон. Гармӣ несте, сахти ба? Кабои зинда бош. Ин куҷо? Метро Люблино, метро Люблино, ҳозир нишонтон метим. Ин ҳозир бозори Люблиноро нишонтон метим, дӯстон. Лайк шапак 60 касе, ин 20 лайк. Ина, дӯстони меҳрубон, ай берун нишон дода миём. Тамошо кунида, хадмат ҳамҷа ҳастед. Лайк бизанеда, бачаҳо бисёр дуранд. Қарби намози шом шудаги ай. Қори ҳастай, бихонем, акаҷон? Ҳо, ҳаста, иншоалло. Ина, дӯстони меҳрубон, нигаҳ кунед. Ина бозори Люблино. Ина бозори Люблино. Ина торговый центр Москва. Бисёр медонед ку, бачаҳои бор мезананд. Инҳа. Ака, кай бирем? Одам кам боша, биё, иншоалло, ҳозир кам ҳам ду касай. Ҳамаша ҷавоб додам. Ина бозори Люблино, дуюм ход иҷа кафе Баракат мешавад. Ая бозор бомадӣ, рост ба ростай. Хулоса, ям таки омада, ина ҷои мо, ҷои ҳиҷомамо. Дар ина парковка ай. Иҷа кафе ай, ё офисҳои бачаҳоан. Ина иҷа ҷои ҳиҷомаи мо, ина ҳиҷома раҷи ҳиҷома нависагай. Рост меоед, дӯстон. Ина рост ҳамиҷа. Ина рост ҳамиҷа меоед, Бобоҷон 88. Медроӣ. Бошкара гирум кардам, бошкара нишон кардем. Чироғошам гирум ка, ҳамаша гирум. Ина як бошка дар иҷа дорем, дӯстон. Ина ҳама қоидавӣ. Як бошка иҷа дорем, як бошка ена иҷа. Ин бошкаҳои мо дигаранд тамоман. Боз мегум. Ина фита бошкаро иди. Ина. Баша қоқш баба. Маш тара. Диди. Нигаҳ кунед, дӯстони меҳрубон. Ман чанд нишон додем. Фитобочка, баъди фитобочка душ медурои, баъди душ иҷа хом мекунем, массаж, баъди массаж ҳиҷома мекунем, ҳама хизматрасонӣ 2000 аст. 2000 рубл, дӯстони меҳрубон. Рақамҳо дар ин видеоам ҳастанд, 93 93. Биё, иншоалло, дар хизматем. Дезинфексия мекунем бочкодаҳо, бародарҷон, гирифтед спирт, гирифтед? Ҳамя спирт? Ҳа, спирт ҳамя ки иш? Ҳамя спирт. Ин ай спирти 95 градусаи тоза ҳаст. Бочка кани, бочка спирти тоза хадиш кани, бочкаи калон. Ин ҳами спирт ай, дӯстон. Бача, ин ҳами спирт ай. Ин ҳами спирт хати баъди чӣ мешӯемаш? Ина мақсад ба ҳамин полный мешӯем, дӯстони азиз. Албатта ки мешӯемаш. Хоб, бачак хоб куда. Ҳиҷома шакл. Ҳиҷома чист? Ҳиҷома яке аз суннатҳои пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. Хоб, дар давраи вақте ки шаби меъроҷ меравад, ҳар як осмоне ки меравад, дарвозаҳои осмон малоикаҳо, пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд, ки уммата ба ҳиҷома даъват кар. Яке ҳиҷома, яке равғани сияҳдона. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд, ба ғайри марг ба ҳамаи дарда шифо аст, иншоалло. Моро намедонистем. Дар Тоҷикистон бисёре одам намедонист. Ман худам яке аз шогирдои Қори Салом, алҳамдулилло, ту якним сол кор кардем, баъд асосан, иншоалло, ҷудо шудем, бо омадем, ҷои худмона шудем. Хуни ғайҷе аст, ки мурдагӣ дар таи пӯст ҷамъ мешавад. Аз ҳисоби нерви чи, дар ҳисоби сармозагӣ, хунукзадагӣ, ҳамо хона мегирем, мебарорем, иншоалло. Хоб, 2000 рубл мо. Бочка, душ, баъди душ массаж, хунгирӣ, банкҳо, ҳамаш ай худмо. Дӯстони меҳрубон, чикор мекунем? Ҳамаш 2000. Ака, бо зани кӯдаки 4 моҳ ҳастай, биё ҳамҷа, муроид мекунам. Ина, дӯстони меҳрубон, банкҳо мо нишон медиҳем. Ина банкҳои мо, ина ҳамаш печондагӣ, ина банкҳо меша тафидагиам, дӯстони меҳрубон. Полный даҳанош ина маҳкам. Полный бакилонка расида. Дар ҳамин канали ман нигаҳ кунӣ, профессор Зиёратшоро ман ёки дар Ютуб профессор Зиёратшо бинависе, дар Ютуб дар канали ман меброя. Ҳамая занг бизанӣ, бугӯ, канали Бобоҷон гирифтем барои обрезание, бирем ҳамҷа, иншоалло, хизматрасонито мекунам. Чиш ки ман инҷа бира бартама нишон бидем, ман худам он ба уҷа бес нишон бидем, ман худам кор мекунам. Тош полностью талаб я. Еще раз. Еще раз. Еще раз, смотри. Барои қазноқиё чанд сомон нест ака? Барои қазноқиё ноки мруд. Нок пешада. Бартавида гузарад. Миёхта. Он уҷо братам фото. بابای پن برنامه خدا قسم کو. 10 донаш. Натарс, саградор, натарс. بس کنمه تو. О, сатам, сатат дига вақти набад. Ҳам тагарда мехоҳад. هی کنه ولی تو کوب نمیشه خیلی کار بشه. Кори Мусоро андур мада мега 10. Кори Мусоро андур мада мега 10 банкаш стандарт. Саволо шаб ҷавоб кунем. Эй, гоҳ-гоҳ чӣ меброя? Ожидание гостя. باز میبینیم گپ نیست. باز میبینیم یک یک تک شکل میکنیم، یک گپش میکنیم. Чӣ ҷон? Грибок кашкон кард? О. Ай, намехонӣ ту? Риск набур мо. Ин ҳаста чӣ нест. Не. Як ҷура мега, грибок қабила дар половой организм чанд қаши табобат дора, бечора. Худо шифош битя. Грибок точно. Грибок точно навис. Несе грибок вай. Ахто. Чӣ масаб дигар? Организм. На половой организмаш хапидааш грибок. Ҳаста, биёем, маз дорем барои грибок ҳаста. Ҳиҷомаи шумо подарка наиста. Не, ҳиҷомаи мо подарка нест, 2000 рубла қата мегирем, бачаҷон. Инамҷа ҳиҷома нест. На метро Проспект Мир дорем бо. Ҳам Проспект Мир ҳаста, ҳам Люблино буд. Ҳам нест наздик. Я тагаш неста ки ассалому алайкум, чӣ да кам банка мемонед? Хеле кам банка. А бача, ту инҷа биё. تو سر تو سر. Адреста борга бугу ака. Метро Люблино, метро Люблино, номро 937 733 93 93, 937 733 93 93. Метро Люблино ё метро Проспект Мир Казмир пра. Барои качавандагиё чӣ, ака? Барои качавандагиё медавам. Биё, иншоалло, скидка сделаем, эй. Подарка, мадарка сделаем. Не переживайте. Бача, ройгон найда, биёем. Ромега ройгонам ҳаста, та биёем. О, биё, смотря ки. Смотря ба кира. Биё, панҷ-шаш магазин дошта бошӣ. Хориам ҳаста, иншоалло. О, Хориам ҳаста. Кадми ҷинту ҷинзадаи худо шуд, ки касалӣ буд. Ай гардан чакай сара мегирӣ? Чакак сар мегирам. Ина биёй. Баша сата кал кунӣ. Ба шарте ки сарта полный кал кунӣ, тех хати. Мошина малавам. Масала кор мо қати кормаҳаҷон мо силсила. Ҷон. Ман гуфтам, чаман гуфтам, ки ман марда худаш бекор буд, гуфтам. Проблема надорад, ба мо хотир. Бибин, ҷумо. 2000 аи ҷумо. Қуръоном падарка мешава, ака бобоҷон. Ака Атохуҷа нависта ки, ака бобоҷон, барои ака Атохуҷа чанд сум скидка? Бачаҳои Қазнуқ, биё, скидка барои шумо. Бигзар биё, брат, ами бигзар биё, дигар нигаҳаш накун. Бигзар биё. 1999 суми. Э бача, и ту чӣ ҷо бурдай ҳама дар ҷаҳон? Ҳол беси манам смс тра бурушум тем ҳоли тра бечоро ами бибинан мардум, биё ҷа, биё. Ту чӣ ҷо? Бачаҳои хеш кадмет ки ай бобои лангари хафа меши. Нигаҳ кун. Охи 2000 смс телефони ами мардака бибини, аз борои худо, ба телефон искалаб э айла оли боло ина 899 та смс. Эй ҷай. Ина боз занг зестиян. Успеть намекунам, бародарҷони мо. Ина дига дига як нависана би. Оли боз телефон номра киштагӣ. Оли оли гаш херафта зуда. Номера киштагӣ ме, бача. Да палиота ба WhatsApp оли. Бо номра Активи киштагӣ. Инстаграм. Диди, як бародари азиз, ба он хотир так что понять и просить бародари мора. Ба он хотир таҳ WhatsApp нависен, ки дар телефон ҷавоб гуфта намешавад, дар WhatsApp нависе. Саймаҳмад Раҷабов. Саймаҳмад Раҷабов. И Саймаҳмад Раҷабов ҳам қизоқӣ нест. Мега бобои мулло мақсад биёяд чим ки балолазор. Бачаи хеш, мо балолазор намекунем. Бас карагим. Э бародарам нависа ки мақсад грибок шуда, геморрой шуда, хеле мо гуфтем, ака, бас карем таро. Номро 937 733 93 93. 937 733 90. Барои хинакзадагӣ, барои риш пиш ҳами доруро нишон шуд, ки лезат ёр кардам, не лезаша бизанам. Ҳамин фан мекунем мара. Як дӯстони азиз, тамоми намуди доруҳо инаи равғани сияҳдонаи оригинали тоза аст, дӯстон. Ина нишон, ина дигаҳ кунед, хам бидиде, кия фан кардиян. Ина, дӯстони азиз, дигаҳ кунед, ина равғани сияҳдонаи тоза, ним литраш 1400 сум, 250 граммаш 700 рубл. Барои доғи рӯ, барои одамое ки мақсад хафа мешаванд, пес мегӯянд, хеле доғ мезананд, барои хунукзадагӣ, омега барои кӯдакҳо, нерви асаб, ина мумиё барои бо вес, вазелин барои шикам сахтшавӣ, барои фарбишавӣ, барои харобшавӣ, барои бӯи тайкаш, барои ҳамаи намуд чиз, алҳамдулилло, дар ҳамҷа доруҳо ҳастанд, бародарҷоно. Ина бо чӣ ту бугум, ина қуръонҳо падаркадаи боло ҳастанд, дар он ҷойнамозу тасбеҳ, ина ҷои ҷойнамозе ки дуо мехонанд. Барои алоқаи ҷинсӣ чӣ ном дорад? Барои алоқаи ҷинсӣ три в одном дорем, М плюс дорем, эпидеми паста дорем, баъд мази френг дорем. Френг. Ина бо чӣ ту бигӯм? Ина телевизор дорем, ина кулер дорем. Wi-Fi дорем, ина бобои лангарӣ дорем дар инҷа. Wi-Fi дорем, аз барои худои кор накардаст. Ина бо чӣ бигӯм, ина иҷа ҳиҷома кайсем. Не, айман гиро нашдаги Wi-Fi. Бо чӣ ту бигӯм, ҳа? Биё, банкара бигидам, ана яла лезбора бизанам. Лезбора. Ина бибинан. Пренш чанда? Пренш чия? Ключ. А то хуҷа ман ключ метим, ягон кас ягон чи удалить удалить накунӣ, касе душно мекуна, садқа мешава. Ина бачаҳои хеш, ина мо лезвара ина хел мезанем. Бисмиллоҳ. Чӣ хел ака? Чӣ ном дорӣ, брат? Ҳо. Мурод. Бигӣ бача снимать карам шо бигӣ даван. Снимать Мурод Али, ҳа? Баъзеш ключ мега, ключ мети, баъд мебини як кас қатъи баҳс мекуна, смс ва удалить менавая, дар чёрный мемона. Он хотир ключ додан. Расслабься, брат. Ина бародари азиз, ҳамчунин мо буробур мекунем. Параша бигардон. Ман алифбо мехонам, буро буро мехонам. Алифбои суратдор сураташ ҷудо бисёр. Нахоҳам хеле бинависӣ бигӯ. Биё иҷаша. Не. Синак. Расслабься, брат. Ҳай вайша малышка мешава сарти. Вайша малышка поша мезанам ман. Мамай алишко парашам поша мезанам. Иша накарда вай даста. Ҳозир накардиш, гуфтам неш, гуфтам мондиш дар ҷош. Всё, расслабь хата бародарҷон, повод мондиан халос. Ба худат хондагӣ. Чӣ хондагиам? Фарид Алиев. Ассалому алайкум. Аҳа. Не по. Поҳоша бародарҷон. Ҳа? Ҳо, ҳамаша. О ҷон. Лабаҷон. Соат наҳир ровно. Хуб. Соат наҳир эфирдай? Ҳо ҷон. Ровно. Хуб. Кадомит боше нина. Ма бисмиллоҳи раҳмони раҳим 5000 мемонам. Ним соата пок замесим. Суи мара ҷавоб битем. Чанда? Какая разница чанд та ҳай? Яъни пок за ҷавоб шумтем. Дар чанд соат? Дар ним соат. 5000 метр. 5000. Ох вай айс менайса, айс меброям мисол. Ака. Не баҳс наменам. Мақсад ки ярес ҷавоб ти мешава ҳамаша. Хел ярес намешава. Не шарт муна кесе, ма гуфтам метам барои ма сарат. Не, ма бас. Чикала бародар сахт. Яъне ки меган ним соат кор кардам, смс холи ба ҳолате ки холиш кунем. Ина Ним соат. Не, я не. О. Шарт намемонам чи ва? Агар магар. Чиста сердца. Ай чиз. А чиста сердца, э бача. Метен ҳаст, ҳаст ягон кас. Меткни. Ох, дӯста ман клиент дорам, дута дорам. Хорошо, ина 7000. Ох, гап дар сумаш нест, дӯстам. 10 000. Он ҳамон кореб мекунад. Ина Оҳо. ҷавоб метин, занг мезанам ним соата. Ҷуда инҷо ман. Биёй бародарҷон, метрои Люблино, ҳай пеши метрои Люблино биёй. Агар ба проспект миназдик боша, проспект миравӣ. Пошам задем ина бародаро, ай пошам бурмада. Чӣ бошад? Ҳаром аст. Охи бозӣ нест дигар хориҷон. Ҳозир ҳами кор дора, о. Мега ки ҳами кори на то мега агар ки боз ҳари меоям мегӯ бародарҷон, агар биём ҳами кори на тиёр карда бошӣ 5000 метим, накарда бошӣ наметимад. Правильно, ҳами шарт мешава? Кор дорӣ дар хоҷагӣ, правильно? Не, савол, ина савол. Боз ҳамин бародар мегӯяд, ки ман кор дорам дар инҷа. Агар биём, ҳамия тиёр карда бошем, мо метим сумта. Надошта, паноҳат ба Худо. Дигар договора, дигар шарта. Ҳамиям коро охи, и бепараш не мепараш ки тиёр. И ҳами кор мебра, голосовой ахсам дар кадом номра сразу зобчия сар мекунад. Кор надорем. Тоҷикҳои мо сарбаланданд, алҳамдулилло, беҳтаринанд. Тари гап назанед. Алҳамдулилло, беҳтарин халқ, беҳтарин миллат, алҳамдулилло. Тозатарин, Аллоҳ шоҳид, тозатарин, ки ман ҳамаи миллата дидам. Тозатарин миллат, иншоаллоҳ, миллати худмона, бародаро. Аз ҳисоби хурду хӯрокам, аз ҳисоби хоҷагиам, аз ҳисоби одобам, меҳмондорӣ, ҳама тарафа. Салом барои қадкашӣ, бародарои азиз, агар ки шом қариб омада. Барои қадкашӣ савол додаистода, ки барои қадшини акаҷ унҷа шем. Барои қадкашӣ шумо савол додаисте, агар ки синни солаш то 16 боша, яъне ки инкишофи устухонҳо мешавад. Аммо шитоби ин ҳозир ман агар 100 та қадкашак ша бихӯрам, ман калон намешавам, барои ки инкишоф ҳамон қадара ва ҳамон ҳолат ки барои инкишоф қувват додан шуд. Халос. Ина ҳами ҷа метрои Люблино да имна ҳозир биё, ҳами ҷа метрои Люблино. Чо када яка? Ничи, алҳамдулиллоҳ, ҳиҷома кадаестем, ҳиҷома бародаро. Бародаро, ҳиҷома кадаестем. Мутаассифона, эфири мо чота вайрон над. Ина бародар вай шиштагия, тагаш ҳиҷома гирифтаеста. Ина ай поҳош, ина вайш ай пош бумодаеста, ина хонаш. Меган ред сар шида. Бале, эҳтиёт бош, ки кадми документ надошта бошӣ. Бародар азиз, эҳтиёт бош, ки беҳад сахта. Беҳад сахта проверка. Эҳтиёт бошӣ, кадми имконият дошта бошӣ, граница бигзарӣ. Ҷон, чанд қабата? Як ом рез бихӯрем. Як фарқ надорад, чой об башашон биёр. Ҳамаи ҳамин процедура чанд соат вақт мекашад? Ҳамаи ҳамин процедура мумкин як соат бикашад, барое ки я 10-20 минут дар бочка мешинӣ, айҷон бирои душ, ай душ бирои массаж, баъд ҳиҷома, як соат вақта. Бирем проспект мираве кадми. Дар гиҷо мегирӣ? Хун дар проспект мира мегирем, дар метрои Люблиноро ҳамҷо меширем. Бира айдими кор чи? Устала пеш мине, азонаш ки намеомоз, иншоалло. Хеле акаҷон. Ман ке чанд хехта пора бис. Сурат кунем, азон кунем. Хая проверка мекунанд, вақти қабидан ту документ дошта бошӣ, сахт сахтгирӣ бояд накунем. Документошон дар кабини шаҳри Москва, метрои Люблино, пеши бозори Люблино. Бахши зиёд, агар иҷа модаро бошанд, акаҳо бошанд, баланд гап бошем. Дар Екатеринбург ҳастай Аҳмад Аҳроров. Дар Екатеринбург ду бародар дорад. Яташ 922 300 392 92 ба фирм Екатеринбург. Видео, акай видео бишин, шом нашида? Шумо да ҳоҷӣ. Шом шида ҳозир, иншоалло, ду бародарга торат кардастан, иншоалло, азон менем. Метрои Люблино, метрои Люблино, пеши бозори Люблино. Бозори вешавое ку. Ина нависа содай. Ина чи? Екатерин. Якум вай истифода мебари баше. Ина Қори Салоҳ нависа сода, ина номро Екатеринбург. Инҳа. Пеши бозор даимо. Ина Қори Салоҳ нависа иста, бародаро, амида чиай Екатеринбург. Ҳама ҳамин процедура чанд соат? Як соат, як соат. Як соат вақт. Алҳамдулиллоҳ. Ягон кор нест бе документ. Лангари бе документҳоро мегири кор? Охи на бе документ нависа. Ҳам бобои лангаре нависе, чӣ кори гаре битуне барои кор кунем онҷа. Алҳамдулиллоҳ. Мо кор мекунем, мо ҳаррӯза кор мекунем, бе выходноем. Ҳа? Гӯиш кунем? Тоға намекунӣ дигар? Ин як борга қоқ мекунам. Эй бародар, хоки поят тутиёр, вақти хӯрдан хобиёи хонаёй, дар ҷаҳон бедӯст будан мушкил аст. Ина, бародарҷони азиз, майдам иқак беседа, арақотон қоқ шаванд, баъд бирои душ кунед, фаҳмидӣ? Баъд биро душ ку, баъд биро душ ку ба ҳазр ва биё ҳиҷомат кун. Душ ку, биё намози шом та бихун, баъд як бора ҳиҷомара сар кунем. Ол бишин ҳамҷо ба ҳазр. Хуб, ин Екатеринбург нависта истода. Хуб, ҳозир худам, дӯстони азиз, худованд ҳифзтон кунад. Мо аку бачака ҳиҷом банкоша бигирем, ки намоз сар мешавад, намоза бихонем, иншоалло. Бо чақчақ сделаем, ҳамон видеои мо бидоред, тамошо кунед. Чия бедокумент? Граница брам биёям. Бе документҳо бре граница биёе, иншоалло мегиранд ту. Ина, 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 ина. Граница раве, биёе, иншоалло. Дар ҳаққи мо дуогӯ бошед, ягон пас баландӣ гуфта бошем, бахшиш, кадмета савол та ҷавоб мегуфта бошем. Алейк салом та алейк нагуфта бошем. Алейк ту ба салом, бахшиши зиёд. Я борига бояд бироем, намози шома бихонем, иншоалло, ба саата ҷавоб диҳем. Дар метрои Люблино, метрои Проспект Мир, рақамо 937 733 93 93. Чи дар ҷой, бачаҷон? Аму Рамазон, э Рамазон, аму чи визитка дар ҷой? Барои шодгарни яку бала. Тамом, тамом. Бек карҷон. Салом, чӣ хел меброяд ки эфир?